ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. меҳмонони азиз, ҳамаи шуморо ба студии телевизиони Симои Мустақили Якум хушомадед мегӯям. Кибербуллинг чист, зӯроварӣ рақамӣ чист ва худро чӣ тавр эҳтиёт кунем? Ин аст мавзӯи имрӯзаи печтоби замон. ин мавзӯъ хеле замонавӣ аст ва саривақтӣ ҳам мебошад. чаро? аз кадом ҷиҳат? аксариятро ин масъала ба ташвиш оварда истодааст ва ба шумо ҷавоб мегӯям. агар шумо мафҳуми кибербуллингро ё худ зӯроварии рақамиро пурра фаҳмида сипас андеша кунед, шумо ҳам ба аксарият пайваст мешавед ва бетараф намемонед. хоҳиш мекунам пеш аз ҳама ба мо ва тамошобини мо мафҳуми кибербуллингро фаҳмонед, ки як истилоҳи нав ҳам ҳаст. ташаккур. дар ҳақиқат мавзӯи кибербуллинг ҳозир дар тамоми ҷаҳон як мавзӯи доғи рӯз аст ва давлатҳои пешқадами ҷаҳон аллакай воситаҳо, роҳҳои аз ҳамин кибербуллинг халосшавӣ ва пешгириро ҳатто истифода карда истодаанд. мазмуни кибербуллинг, кибернетика, воситаҳои киберӣ, ин воситаҳои рақамӣ аст, электронӣ аст. сараввал мо инро аз ҳисобкунии электронӣ оғоз мекардем, лекин ин ҳозир бештар бо мафҳуми воситаҳои рақамӣ инҷо ворид мешаванд. ҳам гаджетҳо, ҳам телефонҳои мобилӣ, ҳам сомонаҳои интернетӣ, ҳамаи инҳо ба воситаҳои киберӣ дохил мешаванд. мафҳуми буллинг аз аслан калимаи англисӣ мебошад. мазмуни кушодаи он, мазмуни оддиаш таҳқир аст, таҳдид аст, пайгирӣ аст, зӯроварӣ аст ва бештар то паҳн гаштани ҳамин воситаҳои киберӣ гӯем, гаджетҳо, мо бештар дар бораи буллинг байни одамон, буллинги иҷтимоӣ гӯем ҳам мешавад, дар ҷомеа вомехӯрдем, дар мактабҳо, дар корхонаҳо, ҳатто ҳозир акселератсия аз боғчаи бачагон оғоз меёбад, бо ин чиз вомехӯрдем. лекин ҳозир мана мавзӯи доғи рӯз ин кибербуллинг аст. намудҳо ҳам дорад кибербуллинг? аҳли ҷомеаи мо бо намудҳои гуногуни кибербуллинг ҳам тариқи телефон, ҳам тариқи шабакаҳои интернетӣ вохӯрда метавонанд. намудҳои кибербуллинг асосан ҳамино ҳастанд: тавассути гаджетҳои гуногун, тавассути пайвастшавӣ ба сомонаҳои интернетии гуногун ва оқибатҳои кибербуллинг хеле хеле шадид ҳастанд. вақте ки таҳлил мекунем, аз ҳатто таҳдид ба ҳаёт ин чизҳо мушоҳида шуданд, рӯёнидани пул, бехона мондани одамон ва хеле хеле зиёд ҳастанд оқибатҳои кибербуллинг. ва албатта хеле хуб аст ки шумо ин мавзӯъро дар барнома ҳаллу фасл мекунед ва ман умедворам ки мо то андозае ба аҳли ҷомеа мубрамият, ҳамин муҳимияти ҳамин таҳдидро, дар ҳақиқат таҳдидро мерасонем. албатта ташаккур, саломат бошед. муаллима, дар бораи зӯроварии рақамӣ ба мо маълумот диҳед. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат солҳои охир ба зӯроварии рақамӣ гирифтор шудани занҳо ба қайд гирифта шуда истодааст. ман агар ҳамин маркази занон гулрухсор ба таи 20 сол боз фаъолият мекарда бошам, пеш гумон надоштам ки имрӯз ман дар бораи пешгирии зӯроварии рақамӣ гап мезанам. чунки мо бештар дар бораи зӯроварии офлайнӣ, яъне бевосита рӯбарӯ гап мезадем, ки дар бораи намудҳои он гап мезадем, яъне равонӣ, иқтисодӣ, ҷисмонӣ ва ҳам шаҳвонӣ. ва имрӯз бошад тариқи онлайнӣ, яъне худи ҳамин зӯроварии рақамӣ гуфта мо ҳаминро мефаҳмем ки тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ, чи мана вайбер бошад, чи ватсап бошад, чи фейсбук бошад, тариқи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ бо мақсади расонидани зарар ба шахси дигар
ҳамин кор қасдан иҷро карда мешавад бо мақсади таҳқир кардан, дашном додан, шаъну шарафша паст кардан. ва ин яке аз намудҳош ҳозир муаллима дар инҷо номбар кардан ва дигар намудҳош ҳам ҳаст ки шантаж масалан, ё ин ки троллинг мегӯянд, доксинг мегӯянд, ё ин ки ҳарасмент мегӯянд тариқи мессенҷерҳо, мисол расондани зарар, яъне ё ин ки шаъну шарафро паст кардан. лекин як чизи муҳим аст, вақте ки мо дар бораи зӯроварии офлайнӣ гап мезанем, рӯпарӯ гап мезанем, агар ҳамин зӯроварӣ шуда бошад, дар оила 5 нафар ё 7 нафар бошанд, ҳамин аъзои оила бохабар мешаванду халос. лекин зӯроварии рақамӣ шавад агар дар муддати хеле кӯтоҳ тамоми ҷаҳон паҳн мешавад, яъне ва ҳам таъсири манфии психологии ин зиёдтар аст нисбат ба офлайнӣ, чунки ин як эпизод мемонад ки вақте ки шир дамида мерад, як бора мерезад ва баргашта гирифта намешавад. ва ба ғайр аз ин зараровараш аз он иборат аст ки вақте ки имрӯз зан ё ин ки духтар ба ҳамин зӯроварии рақамӣ гирифтор мешаванд, камбудии мардуми мо аз он иборат аст ки камбудии гирду атрофи мо аз он иборат аст ки ба ҷои он ки анамин духтарака дастгирӣ кунем, аз ҷиҳати равонӣ ба ӯ кӯмак расонем, ман назди ту ба ман кӯмак мерасонам гуфта вая дастгирӣ кунем, баръакс мо вая ту айби худат ин барои чӣ ин хел кардӣ мегӯем. Лекин дар шароити ҳозира ба ягон кас кафолат дода намешавад ки гирифтор намешаванд гуфта, чунки мардум гуногун ҳастанд. Дар паси амун парда ки ҳаст ману шумо вая намедонем. Бинобар ҳамин бояд ки худо нигоҳ дорад аслаш, агар мабодо ҳамин хел шуда монад, агар хуб мешуд ки ҳамин мактаб бачагон ё ин ки духтаракон ба муаллимони худ гӯянд, ба падару модарашон гӯянд ва бояд ки ба онҳо кӯмак расонем. ва бисёр занҳое ки бо ҳамин зӯроварии рақамӣ дучор шуда буданд, онҳо аз шаъну шарафи худ метарсанд. Аксарияти онҳо ба ягон мақомот муроҷиат намекунанд, чунки онҳо намехоҳанд ки сирри худашона дигарро фаҳмида бошанд. Буданд ҳолатҳое ки вақте ки арӯз ба шавҳари худ ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ қарор дошт, вақте ки расма тафисон мегӯянд, расмаша мефисонад, вақте ки мен телефони мобилиро ба усто мебарад, вай аллакай вайро шантаж мекунад ки ту расми ту дар дасти ман аст, маблағ медиҳӣ. Дар аввал вай ҷавонзан маблағ медиҳад, мебинад ки то рафт вай талаботаш зиёд шуда истодааст ва дар ҳамин ҳолат маҷбур мешавад муроҷиат кунад. ва ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, бигзор онҳо муроҷиат кунанд. Вақте ки як нафар ду нафар муроҷиат мекунаду онҳо ҷазо мебинанд, шояд ки аз ҳамин камтар бошадам пеши ҳамин роша гирифта бошем. фаҳмо муроҷиат кунанд мегӯянд. муаллима ба фикри шумо агар вақте ки масалан ба мақомотҳои дахлдор муроҷиат мешавад, шумо боварӣ доред ки он нафаре ки масалан зӯроварии онлайнӣ гуфта истодаем, он нафаре ки паси телефон ё компютераш нишастааст, вай дар кадом давлат аст, вай дар куҷо нишастааст, шояд номаълум аст, намедонад, боварӣ доред ки кӯмаки масалан аввалини амин кӯмаки аввалин расонида мешавад ба ҳамун шахси ҷабрдида? кӯмаки аввали кӯмаки психологӣ мешавад аввала, зеро ки ҳақиқатан дар натиҷа агар дастгирӣ нашавад аз тарафи мақомот бештар ҳамин масъала ҳал мекунад мақомот. инҷо сухан аз боби муроҷиат рафта истодааст ки шахси ҷабрдида ба мақомот масалан мақомоти милитсия муроҷиат карданаш мумкин аст. муаллима гуфтанд ки як андоза муроҷиат намекунанд аз рӯи он ки шояд менталитет масалан ҳаё, тарс, шарм ҳаст инҷо. ва мо аз шумо пурсиданӣ ҳастем ки масалан дар ҳолати муроҷиат кардан ба фикри шумо ба шахси ҷабрдида кӯмак расонида мешавад, ҳолон ки нафаре ки масалан ӯро зӯровар агар гӯем вай шояд дар дигар кишвар аст, аз дигар саҳифаҳои масалан аъзони худаш не масалан аз дигар саҳифаҳои фейкӣ истифода карда истодааст, дар ҳамин ҳолат дарёфти ӯ осон аст ё мушкил? ташаккур. вақте ки сухан дар бораи муроҷиат мерад, яке аз асосҳо барои оғоз кардани санҷиш ҳама вақт муроҷиат мешавад. бинобар ҳамин якумин зинае ки бояд ҳар як шаҳрванд бояд ба назар гирад, ин муроҷиат аст ва кӯшиш кардан дар кор ки якум муроҷиат, яъне ки муроҷиати тариқи хаттӣ шавад. инчунин имрӯз худи тартиби муроҷиат хеле осон шудагӣ ҳаст, чунки чиқаре ки мо айни ҳол гуфта истодем вобаста ба муроҷиатҳои ҳатто рақамӣ ҳастанд, муроҷиатҳои телефонӣ ҳастанд. инчунин бояд қайд кард ки ҳамин тарзу тартибу усулҳои муроҷиат тибқи қонуни ҷумҳури Тоҷикистон дар бораи муроҷиати шахсҳои воқеӣ ва ҳуқуқӣ
عیناً هم مراجعت تلفنی، هم مراجعت الکترونی، هم مراجعت شفاهی، هم مراجعت خطی رو علاقه در بر میگیره. یعنی که علاقه ترتیب مراجعت به مقامات های دخلدار یا اینکه به سوبیکت های پیشگیری کننده زورآوری در عائله آسان است. افسوس که چیزی که من اینجا گفتم یکمین پرابلمی که جای دارد خودی مراجعت نیست. دوم یعنی که وقتی که مراجعت میشد در اساس مراجعت علاقه مقامات های دخلدار دولتی در هر یک مقامات های دولتی علاقه عنصر و طرز و اصول های هم پیشگیری هم طرز و اصول های سنجش و گذراندن همه گونه طرز معین کنی مثل جنایتکاری یا اینکه حقوق ویران کنی هست و این از مد نظر دور نماند که امروز مقامات های دولتی همه چیز نمیسنجن یا اینکه سنجیده نمیشود، چون که طبق طلبات قانون جمهوری تاجیکستان درباره مراجعت شخص های واقعی مهلت های معین هستند که در این مهلت ها علاقه حتما باید سنجیده شوند و طبق طلبات علاقه کودکس جنایتی جواب ندادن حتی به مراجعت شهروندان عاقبت جوابگری جنایتی رو به میان میاره. بنابر همین باید هر یک شهروند امروز پیش از همه وقتی که حقوقش پایمال می شود یا که پیش از وقتی که او حس میکند که نسبت او این یا اون کردار، یعنی که چیزی که شما اینجا گفته سودیتون، یعنی که اگر ما مضمون مندرجه شگیریم در اونجا علاقه چیزی که گفتن چی است؟ تماجویی هست، همتا هست، تحقیر کردن هست، تهمت کردن هست. یعنی که اینها چی هستن؟ یک قسمی آنها جنایت هستن، یک قسمی آنها حقوق ویرانکنی هستن و باید هم در اساس مراجعت ها مقامات های دخلدار دولتی با مقاماتی که آنها مراجعت میکنن در اساس طلبات قانون حتما سنجیده می شود. فهمت، تشکر. معلم درباره برمیگردیم با مفهوم همون باز کیبربولینگ. اکنون در همین مورد یک سوال، کی و کدام وقت جبر دیده یا خود قربانی کیبربولینگ شده میتواند؟ تشکر، سوالی خیلی به مورد است. کیبربولینگ این تعقیب آنلاینی است و یکی از نمودهای زورآوری رقمی است. با کیبربولینگ ناوابسته از شخصیت، جنس، سن و سال همه گرفتار شدنش ممکن است. شخصی که تعقیب آنلاینی میکند، کیبربولینگ میکند، این شخص انونیم نه، یعنی اینکه مخفی میبراید و چطوری که گفتید آی پی آدرسی رقم تلفنی وای ممکن در دیگر دولت رجیستراسیون شدگی به قید گرفته شدگی و آن را یافته می شود، لیکن مشکل برای آن که همین کیبربولینگ به ما دچار نشویم ما باید پیش از همه خودحما باشیم. از کدام جهت؟ مثلا ما به فرزندان یا به همسران یا به کلین داماد استفاده تکنولوژی های رقمی را منع میکنیم. از منع کردن استفاده بری آن به ما یگان خیلی فایده نیست. به جای منع کردن ما باید با آنها راهی طرز درستی استفاده بردن هم تجهیزات های رقمی و هم خود شبکه های اینترنتی آموختن در کار، یعنی اینکه سوادناکی رقمی هر یک شخص را از باغچه بچگانه سر کرده تا و مثلا سن سال نفقه خوران، چون که پدر و مادر ما هم استفاده میبردند. آموزاندن لازم. برای آنکه روز به روز با ترقی یافتن تکنولوژی، با ترقی یافتن شبکه های اینترنتی، استفاده برندگان شبکه های اینترنتی خیلی زیادند حاضر و تا سال 2030 موافق نقشه کاری وزارت علاقه جمهوری تاجیکستان باید که در همه گوشه کنار تاجیکستان علاقه اینترنت دسترس باشد. پس چرا ما استفاده بری آن را منع میکنیم به جای آن که ما استفاده طرز درستی آن را آموزانیم به هر یک شخص نوابسته از جنسش، سن و سالش و کی بودنش. و اگر ما حاضر از خودمان سر کرده، از فرزندانمان سر کرده، اهل عائله، خویش و تبار، همسایه، اگر یگان چیز را نداند میدانستگی باشیم طرز درستش آموزانیم، این بهتر میشد
чунки пешгирӣ кардан осонтар бале ба ҷои он ки мо баъд аз шудани ҳодиса онро ҳал кунем. бале акнун марҳамат сухан ба шумо онҳое ки дучори кибербуллинг шуданд ё ин ки дучори зӯроварии рақамӣ шуданд муроҷиат мешавад, яъне бо ариза муроҷиат мекунад шахси албатта ҷабрдида? бале дуруст қайд кардед. ман сардори минтақаи хизматии рақами 1 подполковник милитсия абдураҳмонзода рустам абдураҳмон фаъолияти коримон аз соли 2011 то инҷониб фаъолият карда истодем. милитсияи тоҷик имрӯз мо омода ҳастем ба ҳама намуд савол ҷавобҳо, ба аризаҳо, ба қайд гирифтани аризаҳои шифоӣ, аризаҳои хатӣ гуфтан мо омода ҳастем. дар ҳолате ки новобаста аз кадом намуди муроҷиат бошад, мо ҳамаи муроҷиатҳоро ба қайд мегирем. имрӯз техникаву технология пешрафта истодааст. мо омодаи ҳама намуди муроҷиатҳои шаҳрвандон ҳастем ки барои ошкор ва муайян ва дастгир кардани шаҳрвандони қонуншикан ва ҷинояткорон омода ҳастем ки ошкор кунем. ба оилаҳои зӯровар омода ҳастем. 24 соати фаъолияти кор омода ҳастем ки дастгирӣ кунем. албатта ман боварӣ дорам ки аз ин қабл бо он намудҳои зӯроварие ки масалан 4 намуди маъмултарин зӯроварии равонӣ, ҷисмонӣ, зӯроварии шаҳвонӣ ва зӯроварии иқтисодӣ ки буд шумо рӯбарӯ шудаед ва албатта корбарӣ шуда истодааст. гузашта аз ин мо дар бораи зӯроварии рақамӣ гуфта истодем ки ин боз як намуди муосири зӯроварӣ аст ки байни хуб бахусус наврасон, ҷавонон, оилаҳои ҷавон ҳатто паҳн шуда доман паҳн карда истодааст ва аз ин боб муроҷиат мешавад масалан ба шӯъбаи милитсия. ҳангоми муроҷиат шидан мо ба қайд мегирем, ҳаракат мекунем ки ошкор кунем. агар муроҷиат шавад, лекин алҳол муроҷиат нашудааст то ин ҷониб. муроҷиат нест ва чихеле ки инҷо аз оғози барнома гуфтем. лекин дар таҷрибаи ташкилоти ҷамъиятии маркази занон рӯйрухсор ҳастанд нафароне ки ба мо муроҷиат карданд. аз тарафи равоншинос маслиҳати равонӣ дода шуд, яъне асолати бӯҳронӣ бароварда шуд ва аз ҳуқуқшинос вақте ки ҳуқуқҳои худашонро пурсиданд ба мақомотҳо муроҷиат карда ҳастанд ҳолатҳое ки дар ин самт намун шахсоне ки зӯровар буданд тибқи қонунҳои амалкунанда ҷазо гирифтанд. яъне чӣ зӯроварӣ офлайнӣ аст, чӣ зӯроварӣ онлайнӣ аст, бояд ки систамгар ҷазо дода шавад. бинобар ҳамин дар таҷрибаи мо ҳастанд ин хел ҳолатҳо. масалан нигоҳ кунед, ҳоло нав дар боло гуфтем ки ҳамун шахси таҷовузкор гӯем, шахсе ки ҳамин корро барои худаш масалан чи зарур донистааст ё мақсаднок истифода карда истодааст ҳамун шабакаҳои интернетиро, шояд дар дигар кишвар аст, шояд дар ким куҷое нишаста, шояд аз кадом як гӯшаи хонааш нишаста тавассути ё телефонаш ё ҳатто ягон компютере ки масалан намедонам ё телефон ё ҳамон симкорте ки дар номи худаш нест ӯ истифода мебарад. дар ҳамин ҳолат масалан милитсия имконияти масалан техникии дарёфт кардани ҳамун нафари ноаёнро дорад? мутахассис доред ки масалан бо интернету саҳифаҳои интернети сарукор гирифта ҳамун шахси зӯроварро дарёфт кунад? бале имрӯз милитсияи тоҷик боз ҳам такрор мекунам пешрафтагӣ аст. тамоми технику технологияи мо ҳаст, мо ошкор мекунем. ягон ҷинояте намондааст ки мо ноошкор накарда бошем. милитсияи тоҷик имрӯз бояд мо шукрона аз он кунем ки дар чунин фазо, дар чунин давлати тинҷу амон, шукронаи пешвои муаззами миллат, шукронаи президенти кишвармон ки ба мо тамоми техникаву технологияро муҳтарам вазири корҳои дохилӣ ба мо шароит муҳайё кардаанд. мо фаъолият карда истодем. тамоми намуди ҷинояту вайронкуниро мо ҳаракат мекунем ки ошкор кунем, ноошкоро намонед. чун ин қайд карданӣ ҳастам ки як бори дигар он зӯровариҳое ки аз тарафи оилаҳо мешаванд, аз тарафи хуштоманон мешаванд, аз тарафи мақсад акавду даро мешаванд, мо нисбати ваҳо амрномаи муҳофизатӣ пур карда дар ҳолати дуюм маротиба 15 шабонарӯз аз озодӣ маҳрум карда мешавад. фаҳмо. марҳамат, илова доред? марҳамат. ман дар давоми ҳамон масъалае ки шумо гуфтед ки то чӣ андоза ҳамин чиз агар дар давлати дигар бошад. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун як давлати соҳиби истиқлол шартномаҳои байнидавлатӣ дорад. инчунин дар
дар асоси анаму шартномаҳои байнидавлатӣ вақте ки агар муайян шавад ки ҳамин чиз ҳамин намуди ҷиноят яъне ки аз тарафи шахсе содир шудагӣ бошад ки он дар мисол дигар давлат шудагӣ бошад, дар асоси шартномаҳои давлатӣ онҳо метавонанд ки дар сурати муайян кардани ҳамон IP адреса ё ин ки ҳамон рақамҳои телефоне ки аз давлати дигар ба мо гӯем мебароянд ё ин ки ба ҳамин ҷинояткорӣ роҳ медиҳанд, дар асоси шартномаҳои давлатӣ онҳо метавонанд ки тариқи худи гӯем самти давлатӣ ба онҳо муроҷиат карда ҳамин шахсонро аз давлатҳои дигар низ бояд муайян кунанд. ҳамаги якчанд дақиқа баъд дигар шабака пайваст нашавед. бо Симои Мустақили якум бимонед. бахши рекламаро ҳамроҳ тамошо мекунем. кибербуллинг ва зӯроварии рақамӣ чист ва чӣ тавр худро аз он эҳтиёт кунем? Чунин аст мавзӯи имрӯзаи печтоби замон ва инак мо барномаро идома медиҳем. муаллима, як чизи дигарро инҷо хотиррасон кардани ҳастам. ҳамаи мо истифодабарандагони интернет ҳастем ва вақтҳои охир дар шабакаҳои интернетӣ, хусусан шабакаҳои иҷтимоӣ, наворҳо мебароянд ки инҷо бисёр хуб қайд карданд ки ҳатто хуштоманҳо даромада ба хонаи келин навор мегиранд, ҳамон ҳолати хонаи истиқоматӣ, яъне ҳуҷраи шахсии арӯсашонро ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мекунанд. гузашта аз ин ҳатто имрӯз ба мушоҳида мерасад байни блогерон гӯё як андоза ҳамин хел муноқиша ҳам рафта истодааст. албатта пайи он рақобат меистад, вале масъала то ба дараҷаи кушоду равшан шуда истодааст ки якдигарро хуб таҳқир ҳам карда истоданд, ҳатто таҳдид ҳам карда истоданд ки ба мақомотҳо муроҷиат мекунанд ва ҳамин тавр ҳам шуда истодааст. ин ҳам зӯроварии рақамӣ аст? бале, ҳар он чӣ ки ба ҳаёти одам зарар мераварад, шаъну шарифи ӯро паст мекунад, ин зӯроварӣ аст. ман ҷонибдорӣ кардани ҳастам сабаҳаҷонро. муроҷиатҳо ба кафедри мо ҳам зиёд нисбати ҳамин шабакаҳои таҳдиди зӯроварӣ рақамӣ, алхусус наврасон. зеро ки наврасон гӯем расмашонро мепартоянд, пиар мекунанд, худашонро як диққат ҷалб кунанда шудан мехоҳанд, дар маркази диққат будан мехоҳанд, лекин гӯем маданияти истифода, чунон ки маълима қайд карда, маданияти истифода бурдани ҳамин шабакаҳоро намедонанд ё ки бархурдор нестанд, ки дар натиҷа ба ҳамин ҳолатҳои зӯроварӣ гирифтор мешаванд. як бор таҳқир шуд, ҳамон таҳқир давом кардан мегирад, чунки ҳамин таҳқирҳо ба ҳолатҳои равонӣ мураккаб оварда мерасонад. ҳатто ба рафторҳои номатлуб ҳам оварда расонидаш мумкин аст. чунки чунон ки маълима қайд карданд, агар зӯроварии хонавода бошад, ин танҳо дар муҳити хонаводагӣ ин тамоми чӣ паҳн мешавад, ки дар натиҷа дар шахсе ки ба ҳамин таҳқир гирифтор шудааст, ҳолатҳои равонӣ вазнин ба монди шубҳанокӣ, ҳисси танҳогӣ, анагӯем яъне тарс, ваҳм, ки маро ҳама дид шарманда мекунанд, шарманда шудам, ин чизо гӯем ӯро азият мекунад, ки ба ҳолати гӯем равонӣ мураккаб гирифтор мешавад. барои ҳамин ҳам ин намуди зӯроварӣ ҳозир дар замони ҳозира ниҳоят дараҷа зиёд шуда истодаасту ва агар ҳамин гӯем падару модарон, гӯем муаллимон, равоншиносони муассисаҳои таълимӣ, худи наврасон агар ҳамин масъала ба диққати ҷиддӣ надиҳанд, он оқибатҳои бисёр ҷиддӣ ба оварда мерасонад. ва оқибаташ на танҳо ба ҷабрдида, балки ба аъзоёни оилаи вай низ маслан ҳолати равонӣ, фазои равонии ҳамон оиларо низ халалдор карда, албатта барои ин ба ҳолатҳои ногувор мо мешунавем ки чунин ҳолатҳое мешавад ки хай оғоз аз маблағ гирем, ба воситаи телефон ба наврас таҳдид мекунанд, маблағи муайянро наврасро маҷбур мекунанд, маблағ меёбад, маблағ зиёдтар шудан мегирад, ту маблағ набиёрӣ мо туро фош мекунем. ана ҳамин таҳдид як ба мисли дар зимистон тармае ки калон шуда мефарояд, аз оғоз аз як кулӯлаи хурдакаки барф, ҳамин таҳдид хеле хеле зиёд шуда рафтан мегираду наврас акнун ин хел гӯем оддӣ карда аз хона пулра будани наврас маълум мегардад. ва вақте ки падару модар бохабар мешаванд, вай маблағ аллакай маблағи хеле калон шуда меравад ва ин албатта ба аҳли оилаам зарари хеле зиёд аст. ин зарари агар моддӣ гӯем,
аз зарари моддӣ дида албатта зарари равонӣ ана ҳамин таҳдид кибербулинг хеле хеле зиёд аст барои ин ки инҷо ҳам тарси наврасон ҳам аз ҳамон тарси ҷазои наврасон тарси оқибат барои худи наврасон хеле хеле зиёд аст барои ҳамин аслан боз такроран гӯям ҳам хеле хуб аст ки дар ҳамин барнома ҳамин мавзӯи доғ баррасӣ мегардад барои ин ки ақаллан якчанд нафар аз ҳамин таҳдид бохабар шаванду онро пешгирӣ кунанд ё бохабар созанд ин аллакай роҳи халос аст мана тавассути ахбор тамошо мекунем тавассути васоити ахбори omma на танҳо дар ҳудуди тоҷикистон мо бохабар ҳастем ҳозир ҳамаи мо ба шабакаҳои интернетӣ дастрасӣ дорем ва аз навигариҳои тамоми ҷаҳон бохабар ҳастем ва вақте ки мо мегӯем фарз кардем ҷавонеро ё ҷавондухтареро ё наврасеро барои чӣ сараввал ба аҳли оила муроҷиат накардӣ онҳо ана ҳамин тарсро пеш меоранд ки ман тарсидам аз шарманда шудан аз фоҳш шудан ва вақте ки мегӯед ки баръакс ҳамин вазъият як ҷиҳати баръаксӣ дорад вай аллакай фош шудааст барои ин ки ин дар шабакаи интернетӣ ки мебошад вай аллакай ҷои русткунӣ надорад аз ин чиз бисёриҳо бохабар ҳастанд наврас ки аз ҳамин чиз огаҳ нест вай фикр мекунад ки агар ман ба аҳли оилаам нагӯям ҳамин сир мемонад гарчанде ки ин аллакай то ҳамсояҳою то агар маҳаллаҳоро гирем агара ҳама бохабар ҳастанд ҳама хел ҳолатҳо мешавад ки бисёриҳо бохабар ҳастанду аҳли оила не ҳамин хел ҳолатҳоя мешавад барои ҳамин мо равоншиносон бештар на танҳо ба наврасон на танҳо ба ҷавонон барои ин ки ҳозир ҳатто ман ҳамин ҷо нишастагиҳо ману шумо ҳам аз ҳамин чиз эмин нестем ин ҳолат сари ҳама сари ҳар яки мо ба омаданаш мумкин барои ин ки ин ташкилотҳо ташкилот аллакай ҳаст ташкилотҳое ки бевосита дар ҳамин маҷро фаъолият мекунанд дар давлатҳои дигарми аз давлати худамоми лекин ҳастанд ин ташкилотҳо бо мақсади муайян ин ситонидани пул ин таҳқир кардани шахс ва ғайра ва мо бояд огаҳӣ огаҳ созем аҳли ҷомеаро пиру барноро ки ана ҳамин кибербулинг таҳқири онлайнӣ зӯроварии онлайнӣ таҳдиди онлайнӣ хеле хатарнок шудааст ин пешгирии ин чиз пеш аз ҳама мана ҳатто дар васоити ахбори omma мегӯянд аввал аҳли оилаатонро бохабар созед шумо набояд танҳо ин муамморо ҳал кунед ва албатта ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат созед зеро онҳо мана инҷо полковник гуфтанд ки ҳозир милитсияи тоҷик аз воситаҳои техникӣ хеле пешрафта таъмин гардидааст ин ҳолатҳоро пешгирӣ кардан мумкин ақаллан бигузор ки пурра набошад ҳамин якчанд нафар ба ёрӣ расонида шавад ин аллакай як пешравӣ мешавад як чизи дигар масалан мо шабакаи масалан парвиз тв мебинем дар инстаграм ё дар тикток аст боз дигар ба ҳамин монанд шабакаҳо аст ки аввалин шуда гӯя чи маълумотҳо наворҳоро паҳн мекунанд барои мо донистани он ки шояд аз кормандони ҳифзи ҳуқуқ шояд ин савол ба ҳардуи шумо дахл дорад ҳастанд шахсони масъуле ки пайи он масалан назорат мекунанд масалан мо мунтазир нашавем ки кай шаҳрванд муроҷиат мекунад шояд тарс ҳаст гуфта истодаем худи масалан намояндагони ҳифзи ҳуқуқ ҳам назорат мебаранд ки онҷо чиҳо гузошта мешавад ё ин ки худи ҳамон саҳифаҳо ба ҳамон саҳифаҳо масалан чӣ карда арзу шикоят карда метавонад шаҳрванд ё не бибинед ки имрӯз агар шумо диққат додагӣ бошед дар худи ҳамин шабакаҳо аллакай дар як чанд ҳолатҳо аз тарафи худи мақомоти милитсия ҳолатҳое ки худи мақомоти милитсия санҷида нисбати шахсони алоҳида аллакай чораҳои қонунӣ андешида мешавад аллакай дар ҳамон чиз мегузоранд барои чӣ бинед вақте ки ҳамон наворҳо гузошта мешаванд ё ки ҳамон суратҳое ки мегузоранд агар дар таркиби он ҷиноят дида шавад
حتما از جانب مقامات دولتی بررسی کرده نسبت آخران یا که نسبت شخصانی که در همون نوار وابسته به ویرانکنی قانون دست میزنن چاره اندیشی کرده می شود. اکنون ببینید در نوبت دیگر حالتی که اگر قانونگذاری ویران نشدگی باشد یا اینکه در همونجا جنایتکاری نیست. اکنون ببینید وقتی که شهروند مراجعه میکند و حالت‌های دیگری هستند که من تحقیر یا تهمت، وقتی که سخن درباره تحقیر یا تهمت میشد این الکی یک باب علاهده قانونگذاری هست که تنها در اساس عریضه شهروند بررسی میشود. بنابر همین در این حالت‌ها در اساس عریضه شهروند بررسی کرده میشود، نه که در حالتی که جنایت هست، جنایت‌های خصوصیتی الکی گویم دیگری که جنایت گویم تبعی در اساس عریضه شهروند اگر بررسی نشونده باشد، یعنی که الکی خودی مقامات دخدار در حالت مذکور سنجیده حالت مذکور رو چاره‌های قانونی اندیشیده می شود. وقتی که شخص حس میکند که نسبت او کیبربولینگ آغاز شده ایستاده است، چون که یک و یک باره متشنج نمی شود که وای استادیا دارد، مثلا سطحی درجه هاش هست. وقتی که همین اولی سرشدیش باید که شما حس کردید که شما به همین تعقیب شده ایستاده است، همون شخصی تعقیب کننده رو بلاک کنید. این یکم قدم. دویم قدم با آن نفرانی که شما مثلا در صفحه فیسبوک باشید، اگر فیسبوک خودش همین وای رو دارد، چی گویم همین خیل فونکسیه دارد که اگر شما آن شخصانی که در فیسبوک دوستی دارید با آنها مراجعت کنید که همین اکاونت همین این آدم مرا همین خیل کرده ایستاده است، ما باید برابر اونجا فونکسیه هست، کنابکاش هست، پژالواتسا گفتگی جا هست. همین هر یک دوستی شما چقدر که زیاد آدم همون نفر پژالواتسا کند، خودی فیسبوک و یا از صفحه اجتماعی برآورده میپرتاید و دوام نمییابد هر چیز. ما قید کردنی هستیم که نفرانی بودند که خودنمایشی کرده در حدود جماعت دهاتی حیدر عثمان بلوگرو آمده خودنمایشی کردن، به ترتیبی کردن. سری وقت از طرف ما کارمندان میلیسیا معین کرده مطابق طلبات ماده 460 کودکس حقوق ماموری جمهوری تاجیکستان تا 5 شبانه روز از آزادی محروم کردیم. یعنی که به ترتیبی کردن یا دیگر بناور گرفتن، به ترتیبی کردن، ما با قید گرفته نسبتشون چاره‌جویی کردیم. یعنی اینجا علاقه خودی مقامات میلیسیا نظارت میبرد. یعنی مقامات میلیسیا همه وقت آماده پیشگیری هست، آماده آشکار کنی حقوق ویرانکنی جنایت هستند. تشکر، سلامت باشید. اکنون استادانی عزیز، معلم ها از مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی اینجا اشتراک میکنن و من باوری دارم که درباره خود کیبربولینگ، درباره زوروری رقمی اینجا الکی معلومات کافی پیدا کردیم و من باوری دارم که شاید در تجربه کاری شما، در فعالیت هر روزه شما هم بین شاید طلبه های مکتب همین گونه بگذار این گونه حالت نباشد، لیکن مثلا مثال عادی نفر که رسم خودش رو در یگان شبکه اجتماعی گذاشت با مقصد اینجا معلم گفتن که شاید یک اندازه برای خودش رو یک نشان دادن، نمایش دادن، یا یک نفر دیگر گرفت رو مثلا بالای آن سخنهای قبیح نوشت، تحقیر کرد، تهمت کرد، یک نوشتجات غیر اخلاقانه رو نوشته پرداخت و هم صنفان هم مکتبان از اون باخبر شدند. باخبر شده از همون دخترک یا پسرک روی گرداندند. در همین گونه حالت اگر باشد مثلا روانشناسی مکتب چه خیل عمل میکند، چه خیل کار میکند، هم با شخصی جبر دیده، هم با دیگر اطرافیانی وی، هم با دیگر آموزگاران. اینجا گفتند که الکی همه باور میکند، نمیداند که وی راست است یا دروغ، لیکن اولین کاری که میکند باور میکند. اگر مثلا همین گونه حالت ها شده باشد، کاربری شده باشد گویید، وگرنه چخیل در همین گونه حالت شما همچون آموزگار چی کار میکردید؟ اندیشه خود را گوید باز خوب میشود. مرحمت معلم. چون که اینجا گفته ایستادن که کسی امین نیست و به خصوص نورسان خب بله گرفتار شده ایستادن یا خود دچار شده ایستادن با همین گونه حالت. نورس و البته طلبه مکتب میانه است، بین هم مکتبانش پهن شدنش ممکن همون رسمی که در مثلا تیک تاک، در اینستاگرام، در دیگر شبکه‌های اجتماعی گذاشته شده است. در حقیقت امروزه من مسئله که ما حاضر بررسی کرده ایستاده ایم بسیار هم مسئله مبرم روز می باشد. خیلی که من استاد در اینجا قید کردن در مؤسسه های تعلیمی
як анамин ҳолатҳоро ҳозир дучор шуда истоданд. Мана ба қариби нисбати як духтараки наврас ҳамин ҳолат ба дучор шудааст. лекин вай духтарак намехоҳад вақте ки ишқи чӣ мегӯянд булҳавасона хонандае ки хадм кардаи дигар муассиса мебошаду ба вай менависад ки бо ман чӣ кун, ман туро дӯст медорам, ман бе ту ҳаётро тасаввур карда наметавонам, ту бисёр ҳам зебо ҳастӣ, расми худатро парто. Духтарак мепартояд. Наврас ки ҳаст, ҳоло чӣ хеле ки муаллима гуфтанд, аз надонистан расми худашро мепартояд. Вақте ки расми худашро мепартояд, вай боз аз вай дигар расмҳоро низ талаб мекунад. ана ҳамин барои қонеъ кардани худаш аллакай талаботаш то рафт зиёд шуда мегирад. Духтарак аз ин бехабар расмашро партофта буд. Аллакай аз дигар вайҳо ҳамсинфонаш бохабар шуданд. Духтарак ба модараш намегӯяд, ба ҳеҷ кас намегӯяд, гӯё гумон мекунад ки ҳеҷ кас намедонад. Лекин ҳамсинфонаш бохабар мешаванд. Баъд дар синф муҳокима мешавад ки вай фалончи манамин ҳамсинфамо ҳамин хел мактаб наомада истодааст, ду рӯз боз вай дуруст бошад, ба вай чӣ шуда бошад. Вақте ки бохабар мешаванд, омӯзгор занг мезанад, меравад ба хонаи хонанда, баъд модарашро даъват мекунад, ба муассиса мебиёяд. дар ҳамин ҷо мана мо ҳамроҳ нишаста дидем, шунидем духтаракро. Баъд ҳамон ҷо ошкор карда гуфт ки ман шарм доштам, тарсидам, нагуфтам. Ман намедонистам ки ина аллакай ҳамсинфони ман медонад. Ман аз надонистан ҳамин корро кардам. Ту дӯст медорӣ, ту бо вай вохӯрдӣ? Не, фақат тариқи анамин телефон онҳо суҳбати ҳамин хел вай доштиянд. халос ҳамин ба мо пешгирӣ кардем, ҳамон ҷавонам дарёфт кардем, даъват кардем, аллакай суҳбат гузаронда чӣ кардем, мо фаҳмондем, корҳои фаҳмондӣ бурдем. лекин ба ҳамин ҳамсинфонаш алоҳида боз мо чӣ кардем, суҳбат гузарондем. Гуфтем ки аз надонистан бисёр вақт мо чӣ кор мекунем, аз надонистани аними оқибатҳои ҳамин хел ҳолатҳоро дучор шуданаш мумкин. Аз ин ҳеҷ кас эмин нест аст, на духтаракон, на писаракон. бинобар ин бисёр ҳам бояд ки дар ин масъала ҳушёру зирак бошем. бисёр ҳам маданияти истифода бурдани шабакаҳои интернетӣ, шабакаҳои иҷтимоиро мо бояд донем ва мақсаднок аз ин телефонҳо истифода барем. мо ҳамин масъала ки ҳамаи синфҳо қариб ки мо аллакай корҳои фаҳмондӣ бурдем. бисёр хуб, саломат бошед. боз ки дар ҳамин маврид андешаи худро дорад. муаллима, ҳамин ҷо як чизро пурсидани ҳастам. оё дуруст аст ки бештар занон, духтаракон гирифтори ҳамин ё дучори ҳамин кибербулинг ё худ зӯроварии рақамӣ мешаванд? дар ин самт мо гуфта наметавонем ки ё зан ё мард ё ҷавон, лекин аксарият зан. вақте ки мо муроҷиат мекунанд ба ташкилоти ҷамъияти маркази занон Гулрухсор, мо мефаҳмем ки занҳо гирифтори зӯроварии рақамӣ мешаванд. мо дар доираи як лоиҳа бо занҳои гуногун, соҳаҳои гуногун ҳамсӯҳбат шудем оиди он ки онҳо ба зӯроварии ҳамин рақамӣ гирифтор шуда буданд. аксарият ба мо гуфтанд ки вақте ки якум бор ҳамин вомехӯранд ба ҳамин зӯроварии рақамӣ, якум реаксия, яъне вае ки мекунанд, худашона аз шабакаҳои иҷтимоӣ дур мекунанд, ҳама вай телефонашона вай мекунанд. якум ҳолат. дуюм гуфтанд ки мо бештар худамо танҳо мондем, худамо танҳо ҳис кардем. ин ба худбаҳодиҳӣ мо таъсир кард. худбаҳодиҳӣ паст шуд, чӣ кор кардана, ба ки муроҷиат кардана намедонистем. аввал ба аксари тему занҳое ки суҳбат кардем гуфтанд ки мо танҳо худамо мубориза бурданӣ шудем, лекин дидем ки мубориза бурда натонистем. баъд мо муроҷиат кардем. акнун муроҷиат кардан, оли шумо гуфтед баъзе ҳолатҳое ҳам ҳастанд ки масалан агар дар дигар давлат бошанд, душвор ин ҷанбаҳои вая дорад ки душвориро ҳам эҷод мекунад. лекин боз як чизи муҳим он аст ки ҳамин занҳое ки гирифтор шуданд мегӯянд ки ба ҳеҷ куҷо набаромадам, худама яъне вай запрет кардам, ҳеҷ ҷо набаромадам, ба ҳеҷ кас ҳамсӯҳбат намешудам. ҳатто дар байни анами занҳо буданд ҳолатҳое ки макони зисташона тарк карданд. ин хел ҳолатҳоям дида шуданд ва онҳо мегуфтанд ки ин дар ҳақиқат барои мо таъсири манфӣ бениҳоят ва ҷиддӣ расонид, саломатиам барасонид. сони вақте ки шумо дар бораи гуфтитон ба ҳамун оилаш таъсир мекунад, на танҳо ба оила, ба ҳамсояҳо
ба ҳам вай ба хешовандонам ҳатто ки хешованди фалончи ҳамин хел шуд гуфта аз тарафи хешовандон ҳам мавриди ҳамин зан яъне баҳогузорӣ карда шуданд. Лекин ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, пеш аз он ки дар ҳамин хел ҳолат мешавад, якум худашона аз даст надиҳанд, чунки дар гирду атрофи мана падар, модар, аъзоёни оила ҳастанд. Лекин як камбудии мо аз он иборат аст ки имрӯз мо аз ҳамин муоширати озод кам ҳастем, бештар маҷозӣ ва дода шудагӣ ҳастем ва ҳатто ҳамин фарзандамо дар дилаш чӣ гап аст ба мо гуфта наметавонад. хуб мешуд ки фарзандонамон аҳли оила ё ин ки келин бигзор ба хушноманашон ба аъзоёни оилашон гуфта тавонанд ва ҳамчунин як дигар масъала он аст ки мо онҳоро гӯш карда тавонем. имрӯз мо аъзоёни оилаи худамоям гӯш карда ҳам наметавонем, ҳатто дар ҷои кор ё ин ки дар байни дӯстон гӯш ҳам намекунанд. вақте ки агар ҳамон шахсе ки гирифтори ҳамин зӯроварии рақамӣ аст ҳис мекунад ки ӯро дастгирӣ мекунанд, вай оҳиста оҳиста ба худбоварӣ ҳосил мекунад, ба намуди зоҳириш вай баҳогузорӣ карда метавонад ва барои ҳалли ҳамин муаммояш оҳиста оҳиста қадам мемонаду муроҷиат мекунад. вақте ки муроҷиат мекунад, лекин агар ки ҳамин вай бошад, аксарият қонеъ шуда истоданд. занҳо ва духтарчаҳо бисёртар ба зӯроварии рақамӣ шаҳвонӣ гирифтор шуда истоданд. ин ниҳоят дараҷа масъалаи вазнин, масъалаи номус барои ҳамин ҳам ҳамин сабаби муроҷиат накарданашон ҳам тарсашон ҳам дар ҳамин ҷо мебошад, чунки ин масъалаи ниҳоят дараҷа шахсӣ аст. муроҷиатҳоям бисёр, ҳатто яъне парвандаҳои ҷиноятӣ ҳам шуд ки мактаббачаи синфи 11 нисбати духтарбачаи синфи 8 ниҳоят дараҷа муносибати дағалона кард, ба номуси ӯ нохун зад ки ин дели ҷиноятӣ, парвандаи ҷиноятӣ кушода шуда ва аз озодӣ маҳрум карда шуданд. ҳатто ҳамиқа воқеъ шуд. ҳамаги якчанд дақиқа баъд дигар шабака пайваст нашавед. бо Симои Мустақили якум бимонед. бахши рекламаро ҳамроҳ тамошо мекунем. кибербуллинг ва зӯроварии рақамӣ чист ва чӣ тавр худро аз он эҳтиёт кунем, чунин аст мавзӯи имрӯзаи печтоби замон ва инак мо барномаро идома медиҳем. инҷо муҳтарам иштирокчиёни барнома, коршиносони муҳтарам, аз шумо хоҳиш мекардам биёед роҳи ҳалли масъаларо гӯем ва аз оғоз ҳам инҷо албатта пешниҳодҳоро шунида истодаем. боз ҳам роҳи пешниҳоди босаводонаи ҳамин масъаларо мо ба тамошобин, ба онҳое ки алҳол моро тамошо карда истоданд, хурду бузург, мо фаҳмонем чӣ тавр худро аз кибербуллинг, аз зӯроварии рақамӣ эҳтиёт кунем ва ҳаёти худро чӣ хеле ки мегӯянд босаводона пеш барем. хуб, марҳамат. Кадоме аз шумо? аввал аз шумо пурсем. дар ҳаёт инсон аз худаш из мемонад, пай мемонад. он паю изе ки мо дар замин мегардем, масалан дар рӯи хок ё барф, мо вая гум карда метавонем. лекин он изи рақамие ки мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар фазои интернетӣ мемонем, аккаунти худамонро гум кунем ҳам, лағв кунем ҳам, ё ки номамонро дигар кунем ҳам, он изи рақамии мо ҳеҷ куҷо намеравад, чунки вай дар фазои абрӣ меистад. пештар агар мо гузаштаҳои худамонро аз бойгониҳо, аз энциклопедияҳо, аз ҳамин чизҳо дарёфт мекардем, тасаввур кунед ки баъд аз 50 сол ё 100 сол абераи шумо дар бораи шумо фаҳмиданӣ бошад, танҳо шабакаи иҷтимоии шуморо кофта ҳамин поист ба сар метиҳад. шумо ки будед, чӣ будед, чӣ кор мекардед, ҳамаш маълум мешавад. барои ҳамин, барои он ки аз мо изи рақамии мо хуб монад, якум мо худҳимо бошем ба кадом мақсад. бисёр мутаассифона зиқ мешавам, мебинам ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ бахусус фейсбук, инстаграм ки ҷавонон истифода мебаранд, фейсбукро сали калон солтарон, намедонам дониста ё надониста чӣ гӯям, ҳамин хел паёмакҳо ва ё ҳамин хел ба ҳам муносибатҳо мекунанд ки инсонҳо, ин хеле боиси таассуф аст. ва бояд ки якум шабакаи иҷтимоии шумо маҳкам бошад, яъне ин ки закрити профил. агар хоҳед ки ба ҳамин вай камтар бошад, чӣ гӯям,
тамоман гирифтор нашудан ин аз имконият дур аст, лекин агар хоҳед ки ҳамин таҳдид кам бошад, бояд ки саҳифаи иҷтимоии шумо закрити профил бошад, маҳкам бошад. дуюм, он шахсоне ки тамоман намешиносед ба дӯстии худ қабул накунед, қабул накардан дар кор. ва агар масъалаи фарзандон бошад, бояд ки шумо донед ки вай бо кӣ дӯстӣ мекунад дар саҳифаҳои иҷтимоӣ. ба ӯ кӯмак кардан дар кор, ёд додан дар кор ки шахси ношиносро ба худат илова накун. агар номи ҳамсинфат ё номи дигар кас ки бошад ҳам, ту санҷида бин, аз вай пурс, ин ту ҳастӣ ё не. ва саводнокии рақамии худамонро ва умуман ҷомеаро баланд бардоштан дар кор аст. ташаккур, саломат бошед матлуб. воқеан ҳам яке аз чизҳои асосие ки ман мегуфтагӣ будам, яке қисматаш ҳамин чизе ки маълима инҷо гуфта гузаштам, ва дигар чизе ки бояд имрӯз ҳар як нафаре ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ ё интернет истифода мебарад, бояд донад ки вақте ки мо агар диққат додагӣ бошем, вақте ки мо ба ягон барнома ё ки барнома насб мекунем ба телефон, барнома аз мо иҷозат мепурсад ё ин ки розигӣ мепурсад. бубинед, бояд ҳамин чиза мо дарк кунем ки вақте ки мо сурати худро, ягон чизи худро дар шабакаи интернет ё шабакаҳои иҷтимоӣ мемонем, мо дар як вақт розигӣ метем барои истифодаи умум. ана ҳамин чиза аз хотир бояд ҳар як нафаре ки имрӯз сурати худаша ё навори худаша дар шабакаҳои интернет мемонад, вай бояд донад ки баъд дар истифодаи умум қарор дода истодааст. вай ҳам расми худаша ҳамчун шахсият, навори худаша ҳамон як наворе ки аз номи вай мерад. ва бинобар ин вақте ки вай оқибатҳои агар номатлуб оқибатҳои ба ҷавобгарӣ кашидани он ба миён ояд ё ин ки дар сурати таҳқир ё тӯҳмат нисбати ягон нафар бошад, аллакай ин оқибати яъне ки ҷавобгариро ба миён мебарад. бинобар ин дар ҳар ҳолат бояд ҳар як нафар ин чизро дарк кунад. фаҳмо, ташаккур. хуб, аз ин тараф марҳамат, пешниҳодҳо бошад мешунавем. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти таълим тарбияи кӯдак аст. бояд ҳар як нафар, ҳар як аъзои оила якумин дараҷа бояд мо ҷиддӣ муносибат кунем фарзандои худмона ки мо телефонои мобилиро аз хурдсолӣ ҳозир ҳар як нафаре ки синфи аллакай синфи 3 мехонад, синфи 4 мехонад, мо беаҳамиятӣ ҷиддӣ зоҳир мекунем ба фарзанди худмон, яъне ки телефон харида метем ва ёда мо худмон шароит муҳайё мекунем, телефони сенсорӣ, то ҳатто интернет ҳам маблағи пулӣ метем ки бачам рафта дар телефони худо чи интернет пайваст кун. модоме ки ҷавон хурдсол ҳаст, намедонад чӣ хел тарзи истифодабарии телефона, мақсад ино мегиранд телефона нодуруст истифода мебарад, ба ҳар гуна дучор имрӯза ки мо дар ин бора суҳбат карда истодаем, ҳар гуна ҳодисаҳо шуданаш мумкин. ба ҳамин хотир пешниҳоди ман ҳамин аст ки ҳар як аъзои оилае ки имрӯз моро шишта дар телевидение тамошо карда истодаанд, аз ҳамаи оилаҳо, аз ҳамаи падару модарон, аз ҳамаи бародарон ман хоҳиш карданӣ ҳастам ки таълими тарбияи дурусти фарзандони худро, тарзи истифодабарии телефони мобилира, яъне ки мумкин нест ҳамин ноболиғ то синни 18-солагира бояд мактабро дуруст хонад, ба интернетбозию ҳамин чизо бояд. имрӯз мо пеш рафта истода, мумкин, мо нагуфтем мумкин нест, яъне ки тарзи дуруст истифодабарии телефони мобилиро бояд вай кунем. яъне ки техника, технология ҳозир мо нагуфтем мумкин, яъне ки дар вақтҳои дарс истифодабарии телефони мобилию дига нодуруст истифода набаранд. хуб, ташаккур, саломат бошед маълима, марҳамат. таклифи шумо читав худро эҳтиёт кунем то ки ба ҳамин зӯроварии рақамӣ дучор нашавем. ҳама гуфта гузаштам дар бораи ҳамин шабакаҳои интернетию онлайнӣ. албатта ба мо маълум аст ки тамоми аз ҳамин кӯдаки саркарда то калонсола ба телефону ба ҳамин шабакаҳои интернетӣ вобаста мебошанд. бинобар ин ҳам мо бояд аз ҳамин кӯдакӣ бояд қоидаҳои истифодабарии ҳамин телефонро ба яъне волидайнҳо фаҳмонем ки то ки онҳо дуруст истифода баранд. хусусан кӯдакони то мактабӣ ҳам ҳамин телефонҳоро бисёр истифода мебаранд. давраи наврасива бошад, агар
чихеле ки ба мо маълум аст шавқи асосии наврасон ин муошират мебошад. муоширати рӯбарӯ ҳозир бисёр кам аст. масалан падару модарон рӯзи дароз ки бо кори худ банд ҳастанд, ҳавай наврас бо кӣ муошират кунад? маҷбур бо манамин шабакаҳои интернетӣ муошират мекунад ки ҳамаи ин ҷаҳатҳои манфии бисёре дорад. ҷаҳатҳои мусбит дошта бошад ҳам, лекин ҷаҳатҳои манфиш хеле зиёд аст. бинобар ин ҳам мо бояд мана вақте ки ҳамчун равоншинос бо мана ҷомеа корбарӣ мекунем, бояд ки фаҳмонем ки ҳамон бачае ки ба ҳамин ваҳои гипербулинг вай шуд, вобаста шуд, худашро гунаҳкор ҳис накунад. вақте ки гунаҳкор ҳис мекунад, метарсаду муроҷиат кардан ба чӣ намекунад. бинобар ин ҳам мо ҳамеха фаҳмодан даркор ки вайҳо ба мутахассисон, ба падару модарон, ба одамони наздики дӯсти худ муроҷиат карда аз ҳамин ҳолатҳо баровардан мумкин аст. ташаккур, саломат бошед. боз пешниҳод аст вобаста ба ҳамин мавзӯъ? марҳамат. телефонҳои мобилӣ чӣ хеле ки инҷо қайд карда шуд, аз ҳамин синни хурди мактаби сар карда ҷудо ҳам бисёр ҳам зиёд истифода мебаранд, лекин назорати падару модаранда буданаш дар кор, родительский контроль шуданаш дар кор, монданашон дар кор, ҳамеша дар омада масалан дида истанд ки кани ин фарзанди ман бо чӣ корҳо машғул аст. бинобар ҳамин ман хоҳиш мекардам аз падару модарон ки ба фарзанд вақте ки телефон додед, албатта бояд ки назорат карда истанд. вақте волидайн хонандаро ба наздам меоранд, мегӯянд ки ин бисёр ғазабӣ, ҳама шабакаҳои иҷтимоӣ медонад. ман вай ки суҳбат гузарондам, вақте суҳбат гузарондам, ваш ба нигоҳ карда вай ҳозир ман инову суолшам ҷавоб дидам, сон телефонама кушода метидми? ҳа ма ин планшета дадод ту зодуразат ба тӯҳфа кадаги вай кун кушо ина бо кушою маълумат ба бозиҳоша нишонте, ту кадом шабакаҳо медорӣ я бо маълумо гуфтате гуфтаст бо вай талаба гуфт ки ман ина кодиша намедонам, гуфт би ман кушодатиям. худаш кушода, худаш ҳамон ба равона мекунаду бо аскори кардаи фарзандаш ҳам вай нориза қаноатманд нест. мегӯяд ки бачаам гапамба гӯш намекунад, ҳар хел шабакаҳо медарад, бозиҳои ҳар хеле мебинад, доим асабаш вайрон. бо ҳамин муроҷиат бисёр меоянд ва бо онҳо суҳбат мегузаронед. бале пеш аз ҳама аввал волидайнро баъдан омӯзондан лозим. бале барои пешгирии зӯроварии рақамӣ пеш аз ҳама иттилоотнокии ҷомеа хеле муҳим аст. чунки мардум имрӯз дар бораи ҳамин зӯроварии онлайнӣ яъни рақамӣ ва ҳам оқибатҳои он агар бохабар шаванд ва ҳатто бошад ки баъзе аз нафароне ки ба ҷавобгарӣ кашида шуданд байни мардум нишон дода шаванд, баъд барои дигарон дарс мешавад. ва дигар он аст ки он духтараконе ки ё он наврасоне ки мо ҳозир имрӯз гуфта наметавонем ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода набаранд, лекин тарзи дуруст ва самаранок истифода бурданро мо волидайн, омӯзгорон ба онҳо фаҳмонда диҳем. дигар он аст ки он нафароне ки ба шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамроҳ мешаванд, бо одамони бегона, ба гурӯҳҳои бегона ҳамроҳ нашаванд. инам як намуди пешгирӣ аст. ва ҳамчунин ба ғайр аз ин як чизи муҳим аст, вақте ки мо сухан меронем бо якдигарамо, ин аллакай таъсираш дигар аст. вақте ки мо тариқи масалан шабакаҳои иҷтимоӣ ё ин ки ватсап, дигар вақте ки ҳолатҳои бӯҳронӣ ва қарор дорем, дар ҳолати асабоният қарор дорем, менависим, тамоми ҳиссиётҳои манфии худмо дар онҷо ифшо мекунем, менависиму ба он нафаре ки мехонад таъсири манфӣ мерасад. ҳамон ба дар ҳолати ғазабнокӣ тавсия дода намешавад ки аз шабакаҳои иҷтимоӣ истифода баранд. ва пеш аз ҳама худашона ҳурматишона нигоҳ доранд, эҳтиёт кунанд. ман чӣ хеле ки ба дигарон муносибат мекунам, аз дигарон ҳам барои худ муносибат мегирам ва дар ҳолати дучор шудан баъд метавонанд муроҷиат кунанд. саломат бошед. ташаккур. боз ҳам аз падару модарон, аз ҳамаи оилаҳое ки ҳастанд хоҳиш карда мешавад ки фарзандои худро оиди истифодабарии тарзи дурусти интернетӣ, яъне ки имрӯза дида истодаем ки
баъзе ҷавонон донистан надониста ба ҳар гуна гурӯҳҳои ифротӣ террористӣ экстремистӣ шомил гашта истоданд. ба ҳамин хотир аз ҳамаи падару модаро хоҳиш карда мешавад ки бояд мо ҳамаи фарзандои худмона мақсад зери диққат аҳамият бидем, назорат кунем ки мақсад ҳамин фарзанди мо ҳамун телефона шита шаб то саҳар дар чӣ кор машғул шуда истодааст. модоме ки аз тарафи мақомоти корҳои дохилӣ, аз тарафи мақомоти дахлдор муайян карда ва дастгир мекунанд, баъд падару модарон гирья мекунанд, афсӯс мехӯранд ки фарзанди ман буду, сад афсӯс ки мо назорат накардем. ба ҳамин хотир аз ҳамаи падару модарон, аз ҳамаи волидайнон хоҳиш мекардем ки гарчанде ки иҷозат бошад ҳам фарзандои худро ҷиддӣ муносибат кунанд, чунки ба ҳар роҳҳои ифротию террористӣ шомил нагарданд ҷавонон. ман маслиҳат медодам ки ҳамчун равоншинос бештар бурдани корҳои ташвиқотии тарғиботӣ на танҳо дар байни наврасон, инчунин дар байни падару модарон ки оиди дуруст истифода бурдани телефонҳои мобилӣ ва дуруст истифода бурдани сайтҳои мобилӣ, масалан ки онҳо назорат баранд, фаҳмонда диҳанд ки ҳамин он кирдорҳое ки наврасон содир мекунанд ҷавобгар падару модар ҳастанд, қонун ҳаст. барои пешгирӣ кардани ҳамин ҳолатҳо пеш аз ҳама волидон бояд мутасаддиб бошанд. ҳамчун равоншиноси муассиса тариқи 3 сол кору фаъолият дорам. ҳамасола мо дар мактаб соли гузашта барои пешгирии зӯроварӣ дар оила, намудҳои зӯроварӣ, корҳои тренингҳои психологӣ байни хонандагони синфҳои 8, 9, 10, 11 гузаронида мешавад. соли гузашта мо ҳамин мафҳуми кибербулингро мафҳуми нав пайдо карда ба ҳамин намудҳои зӯроварӣ дохил карда бо мафҳуми ин кибербулинг хонандагонро маълумотнок кардем. яъне чӣ хел кибербулинг ба вуҷуд меояд, бо кадом тариқа ба онҳо вай мешавад маълум мешавад ва чӣ хел корбарӣ карда мешавад. роҳҳои пешгирии онро дар мактаб ҳамчун корҳои профилактикӣ яъне пешгирӣ карда гузарондем. бисёр хуб, ташаккур, саломат бошед ва дар хулоса марҳамат барномаро ҷамъбаст мекунем якбора ва ҳамзамон пешниҳодҳои худро мегӯем, роҳҳои худ эҳтиёткунӣ, худ муҳофизатиро боз ҳам пешниҳод кунед, хуб мешуд. аслан медонед чи агар шахс донад ки пайи ин кирдораш ҷавобгарӣ на маъмурӣ ҷиноӣ ҳаст ва аз масалан ҷазояш донад ки чӣ гуна ҷазо ӯро интизор аст, фикр мекунам ки шояд як қадам ба қафо мегардад. азбаски маълумот дар ин хусус кам аст, бинобар ҳамин фикр мекунад ки дар ким куҷое нишаста чӣ коре ки хоҳад мекунад ва касе ӯро гӯё хуб ҷазо дода наметавонад, аммо ин ҳаргиз ин тавр нест. ва боз як масъалаи дигар ҳаст дар мавриди зеҳни сунъӣ, истифода бурдани зеҳни сунъӣ ки шояд мавридаш ояд, албатта ин мавзӯи алоҳида аст, лекин бо ҳамин мавзӯи мо ҳам иртибот дорад, дуруст? хуб, марҳамат, чӣ пешниҳод кардани ҳастам. вақте ки дуруст гуфтад инҷо маълуме ки як бор блок кардан лозим, аз ҳамин саҳифаи иҷтимоӣ нигоҳ доштан лозим, вале боз он агар таҳқир, таъна, паззаниҳои скриншот кардан лозим аст, то ки онро исбот карда тавонанд, зеро ки барои ёфтани ҷинояткор, зӯровар маълумот лозим аст. маълумот лозим. барои ҳамин ҳам вай рангҳои гуногун дорад, аз ҳар вай баромаданаш мумкин аст. барои ҳамин ҳам барои осон шудани кори милитсия бояд асос далел шудаш дар кор исбот карда тавонанд ки ин ҳамин чӣ, чунки дар бисёр мо вайҳо иштирок кардем, мурофиаҳои судӣ иштирок кардем ки дар ҳақиқат исбот карда шуд ва дар натиҷа ҷинояткор ҷазои худашро дида тавонист. ман мехоҳам ҷиҳати дастгирии равонӣ тавсия намоям ба волидон. мо инҷо қайд кардем ки бисёртар ба кибербулинг наврасон дучор мешаванд. дар ҳақиқат дар давлатҳои ҷаҳонӣ ҳам ҳамин чиз мушоҳида мешавад. барои чӣ?
ан ҳамон шахсоне ки бевоҳима мегӯям он ташкилотҳое ки маҳз бо ҳамин фаъолият машғуланд медонанд ки наврас дар як ҳолати ноустувори эмотсионалӣ ки қарор дорад ба фирефтани вай осон аст, ба вай таҳдид кардан, ба вай таъсир расондан осон аст ва мо бояд аз волидони азиз ман фақат ҳама хеле муроҷиат мекунам падару модарони муҳтарам аз наврасони худ бохабар бошед, аз онҳо огаҳ бошед. Ман намегӯям ки онҳоро шабонарӯз назорат кунед, ин камакак нодуруст аст. Агар наврас ҳис кунад ки шумо ойро сахт назорат карда истодаед, вай баръакс ба шумо як зиддият зоҳир мекунад ва шумо ҳама хел назорат кунед, ҳама хел огаҳӣ пайдо кунед ки наврас ҳамин чизро ҳамчун меҳри шумо қабул кунад. ва агар шумо аз наврасатон, аз фарзандатон огаҳ бошед, аз ҳолати ногувори вай ҳам тез пай мебаред, барои ин ки наврасон ҳама хеле як ҳолати эмотсионалӣ ҳамчун оина ҳастанд. онҳоро хондан хеле осон аст. онҳо ҳоло он қадар маҳорати пинҳон кардани эмотсияҳои худро надоранд. барои ҳамин огаҳ шудан аз наврас осонтар аст нисбати фарз кардем шахси калонсол. ҷавонон ҳам ҳама хел модоме ки авзои навраси шумо беҷо аст, модоме ки вай сару калобаашро гум кардааст, модоме ки вай як тарс аст дар чашмонаш, дар рафтораш, шумо бояд огаҳ шавед. ва ана чӣ хеле ки гуфтам, ҳамин ҳолат, ҳамин вазъиятҳо дутарафа аст. тарафе ки ҷабрдидаҳу ва тарафе ки ҷабр мерасонад, ҳамон тарафе ки ҷабр мерасонад агар пай барад ки наврас фарз кардем ба наздиконаш нақл кардааст, зиддият нишон дода метавонад, ин тараф суст мегардад, бовар кунед. ва агар баръакс ҳамин тарафи ташкилкунандаи ҳамин фаъолият онҳо ҳис кунанд ки наврасро зери таҳдиди худ аллакай қарор доданд, талаботи онҳо зиёдтар мешавад, таҳдиди онҳо зиёдтар мешавад то ҳолатҳои ҳатто номатлуб. барои ҳамин падару модарони муҳтарам, аз наврасон, аз наздикони худ огаҳ бошед, бо онҳо суҳбат кунед, бо онҳо наздик бошед ва шояд ки ин каме бошад ҳам роҳи пешгирии гирифтор шудани онҳо ба кибербулинг гардад. ташаккур, саломат бошед. Ташаккур. чӣ хеле ки медонем, дар ҷумҳурии мо айни ҳол рақамикунонӣ тамоми соҳаҳо рафта истодааст ва аз манъ кардани истифода бурдани технологияҳои рақамӣ, чунки ба технологияи рақамӣ на танҳо телефон дохил мешавад, компютерҳо ҳастанд, макбук, ноутбук, дигар таҷҳизотҳо ҳастанд ки онро низ инсон истифода мебарад, ҳар яке мо истифода мебарем ва хуб мешуд вақти он омадааст ки аввал салоҳиятнокии рақамии тамоми кормандони соҳаи давлатӣ, сохторҳои давлатӣ, мақомотҳои қудратӣ ва маориф, тандурустӣ, ҳама соҳаҳои салоҳиятнокии рақамии ҳамин мутахассисое бардоштан дар кор аввал. баъдан аллакай вақте ки ҳама мутахассисон салоҳиятнокиашон баланд мегардад, осон мегардад байни халқ кор кардан. саломат бошед. марҳамат. ва чӣ хеле ки гарчанде ки такрор шавад, имрӯз вақти он омадааст ки мо ҳамон барномаҳое ки чӣ хеле ки инҷо гуфтан родительский контрол гуфтан, яъне ки назорати падару модар ҳаст, имрӯз вақти он омадааст ки ҳар як падару модар ҳамин чиза ба ҳамин чиз аллакай истифодаи ҳамонро, дуруст истифода бурдани онро, яъне ки аз ҳамон бояд истифода барад ва танҳо дар асоси ҳамон агар назорат баранд, вай ҳам ҳис намекунад ки то чӣ андоза ҳамин назорат аст. яъне ки вақте ки вай нодуруст истифода барад, аллакай бохабар мешаванд ки, яъне ки вай зарурияти вай омада хабар доданаш нест, аллакай худи телефон хабар метиҳад ки ҳамин фарзанди шумо аз чӣ истифода бурд. бинобар ҳамин вақти ҳамин омадааст ки мо ҳамин чизое ки дар худи телефон, дар худи ҳамин технологияҳо ҳаст, мо дуруст истифода барем ва истифодабари дурусти онро ҳатман ба роҳ мондан дар кор аст. ташаккур. дар боби ҳушни маснуӣ, зеҳни сунъӣ сухан кардед. мо акнун ба қафо гашта наметавонем. мо бояд ба пеш равем. чӣ хеле ки президент худашон мегӯянд, мо бояд ки ба пеш равем.
برای اینکه به پیش رویم آن چیزایی که همین امکانیت های اولش خداوند داده است به هر یکی ما به انسان ها، ما باید همین ذهن مصنوعی و شما اداره میکنید و انسان اداره میکند. اگر شما طرز درست که اداره کنید و فرزند شما و چیزی درست یاد میتید. برای همین در باب ذهن صنعی هم گفتنی هم که هر چقدر که بسیارتر با زبان تاجیکی، با فرمانهای درست، با قرارهای درست اگر استفاده بریم ذهن مصنوعی رو، ذهن صنعی رو، هوش مصنوعی رو، به فرزندانمون همین چیزی درست میمونه. همچون روانشناسی مؤسسه به خوانندگان میباشد، آنهایی که کار فعالیت هم شده ایستاده است، آنهایی که زورآوری نسبت خودشان حس میکنند و والدین شاید که گفته نتواند، در همه مؤسسه ها حاضر روانشناسی خود را دارد، البته مراجعت نماید. тамошобинони азиз, мақсад аз таҳияи барномаи имрӯза ин пеш аз ҳама ҳушдор додан аст. огоҳӣ аз он ки ҳангоми истифода аз интернет, мессенҷеру шабакаҳои иҷтимоии он, ҳангоми алоқаи онлайнӣ ҳамеша эҳтиёткор бошед. мо албатта дар замоне зиндагӣ мекунем ки техникаву технология бо суръати хеле баланд пеш меравад. ин албатта хуб аст, аммо баъзеҳо бо мақсади ғаразнок ва бар манфиати худ онро истифода карда ба нафари дигар зӯроварӣ кардани худро гоҳо дарк ҳам накарда мемонанд. бинобар ин барои аз ҷиҳатҳои манфии он худро эмин доштан аз саводи рақамии шумо низ вобаста аст. албатта зирак бошед, худ ва атрофиёни худро эҳтиёт кунед. боқӣ барои иштирокатон дар ин барнома сипос. то барномаи дигар дар амони худо бошед. хайр.